дар робита ба заҳролудшавии оммавӣ дар шаҳри Москав як шаҳрванди Тоҷикистон ба 2 моҳ ба ҳабси пешакӣ гирифта шуд. Карим Нурматов дар корхонаи Савонка ба ҳайси ошпаз кор мекард. корхонаи мазкур муассисаи хӯроквории кухняя на районеро бо лӯбиё таъмин менамуд ки аз хӯришҳои он даҳҳо нафар дар Русия заҳролуд шуданд. зиёда аз 150 кас шурӯъ аз 14 июн баъди истеъмоли таомҳои аз моҳӣ себу лӯбиё омода шуда бо аломатҳои заҳролудшавӣ ба беморхона афтоданд. 30 нафари онҳо дар шуъбаи эҳёгарӣ бистарӣ шуда, як нафарашон дар ҳолати беҳушӣ ва ё кома қарор дорад. Карим Нурматовро ба истеҳсоли маҳсулоте айбдор мекунанд ки ба талаботи бехатарӣ ҷавобгӯ нест. ба навиштаи расонаҳо Нурматовро ки қасди тарки Русия дошт дар фурудгоҳ дастгир намуданд. ӯ то 15 август дар боздоштгоҳ мемонад. ба иддаои кумитаи тафтишотии Нурматов бо дастури сардори ширкати Савонка Владимир Шин лӯбиёро бархилофи талаботи бехатарӣ бастабандӣ намудааст. дар ҳамин ҳол додгоҳ худи Шин ва гумонбарони дигари парванда раҳбари кухня на районеро ба ҳабси хонагӣ фиристод. телеграм-каналҳои русӣ аз дохили корхонае ки ба иддаои онҳо лӯбиё омода шудааст навор нашр карданд ки ба меъёрҳои беҳдоштӣ ҷавобгӯ нест. ба қавли тафтишот Карим Нурматов дар Русия ғайриқонунӣ ҳузур дошт ва дар дохили худи корхона дар Балашиха зиндагӣ мекард. илова бар ин ба гуфтаи мақомот маъмурияти корхона чанд муҳоҷир аз Ӯзбекистонро низ ғайриқонунӣ сабти ном карданд.